7 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи мошингарди Бохтар-Левакан-Данғараро ба истифода доданд. Роҳ дар доираи ҳадафҳо барои ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ намудани шароити хизматрасонӣ дар 3 марҳила бунёд шуда, дарозии умумии он 68,8 километрро ташкил медиҳад. Қитъаи Бохтар-Леваканти роҳ аз 6 хати ҳаракат ва боқимонда аз 2 хат иборат мебошад. Дар маҷмӯъ дар роҳ 5 пули мошингузар ва 2 роҳи давродавр сохта шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд, ки бунёди роҳ ба ташаккули долонҳои нақлиётӣ, рушди устувори иқтисодӣ ва боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардум мусоидат мекунад. Бунёди истгоҳҳои нақлиётӣ, насби чароғакҳои роҳнамо, гузаргоҳ барои пиёдагардон, шиноидани дарахтони ороишии сояафкан ва сабзкорӣ зебогии роҳро таъмин намудааст. қисматҳои аҳолинишини роҳ тибқи талаботи байналмилалӣ чароғон карда шудааст, ки шабонгаҳ дар баробари таъмини рӯшноию зебоӣ ҳамзамон осудагию бехатарии мардумро дар назар дорад. Васли новаҳои оҳану бетонӣ, қубурҳои обгузар, тахтасангҳои ду канори роҳ ва деворҳои ҳимоявӣ ҳаракати бехатарии воситаҳои нақлиётро таъмин менамояд. Дар қисматҳои кӯҳистони табиати Тоҷикистон тавассути корҳои тахту ҳамворкунӣ имконият барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт беҳтар гардонида шудааст. Бо супориши сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи ҳамин лоиҳа 3 километр роҳҳои дохилии шаҳри Левакан низ навсозӣ хоҳад шуд. роҳи Бохтар-Левакан-Данғара аҳамияти зиёди иқтисодию иҷтимоӣ дошта, барои баланд бардоштани ҳаҷм ва сифати боркашонию мусофиркашонӣ замина мегузорад. Бунёди ин ва дигар роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ дар солҳои соҳиби истиқлоли давлатӣ имкон фароҳам овардааст, ки қаламрави Тоҷикистон барои давлатҳои минтақа ҳамчун транзит истифода гардад. Ёдовар бояд шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи якуми роҳи мошингарди Бохтар-Левакан-Данғара бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи октябри соли 2021 оғоз гардида буд. Эҷрои саривақтии супоришҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон фароҳам овард, ки бунёди роҳ дар муҳлати муайян гардида мутобиқ ба талаботи лоиҳавӣ ба анҷом расонида шавад. Дар охир сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи масъулини дахлдори соҳа ва коргарону мутахассисонро ба нигоҳубини дурусти роҳ ҷалб карданд, то ин ки солиёни зиёд барои боркашонию мусофиркашонӣ хизмат кунанд. Ҳамчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаи бунёди роҳи мошингарди Данғара Гулистон ва Гулистон Фархор шинос шуда ба корҳои сохтмонӣ оғоз бахшиданд. Қитъаи Данғара Гулистони роҳи дорои аҳамияти байналмилалӣ Душанбе Кулоб Хорух Сарҳадичин наздики 50 километрро ташкил намуда, дар маҳаллаҳои аҳолинишин аз 4 хати ҳаракат иборат хоҳад буд. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд, ки Тоҷикистон тавассути бунёди ҳамин гуна роҳҳои муосир ба яке аз ҳадафҳои асосии стратегӣ табдил ёфтан ба кишвари транзитӣ ноил мегардад. Тибқи талаботи байналмилалӣ роҳсозӣ дар қитъаи Данғара Гулистони роҳи байналмилалӣ Душанбе Хорух хонаи модару кӯдак, истгоҳҳои нақлиётӣ, гузаргоҳҳои болои заминию зеризаминӣ, пиёдароҳ ва дигар зербинои нақлиётӣ ба нақша гирифта шудааст. Масофаи умумии қитъаи Гулистон Фархор бошад 29,6 километрро ташкил намуда, бо ҷалби сармояи хориҷӣ ва саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта мешавад. Марҳилаи якуми роҳи Гулистон Фархор 5 дӯстӣ ҷузъи муҳими шоҳроҳи байналмилалӣ буда, тавассути масирҳои хориҷӣ барои дастрасӣ ба бандарҳои ҷаҳонӣ шароит фароҳам меорад. Бунёди қитъаҳои Данғара Гулистон ва Гулистон Фархор дар доираи татбиқи барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2025 ба хотири ташаккули долонҳои нақлиётӣ ва ба давлати транзитӣ табдил додани Тоҷикистон аҳамияти муҳим мегузорад. Тибқи қарордод корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи якуми таҷдиди роҳи мошингарди Гулистон Фархор 5 дӯстӣ, яъне то Фархор то моҳи сентябри соли 2027 бояд ба анҷом расонида шавад. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон барои дар муҳлати муайян шуда бо сифат ба анҷом расонидани сохтмон ва мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ фароҳам овардани шароити мусоид супоришҳо доданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши ин роҳро дар рушди боркашонию мусофиркашонӣ, тиҷоратӣ, наздисарҳадӣ ва пешрафти сайёҳӣ басо муҳим арзёбӣ намуданд. Дар ҳамин рӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Левакан 6 техникаи нави роҳнигоҳдорӣ ҳадия карданд.